бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Ангиштканон Шӯроб бунёди иншооти ба шарафи ин ҷашни миллӣ бунёдшаванда ва дигар корҳои ободонӣ бо маром идома доранд. аз ҷумла корҳои сохтмонии хатти оби тозаи нӯшокӣ барои сокинони шаҳрак бо қубурхобонӣ дар масофаи 11,2 километр ва ҳам бунёди 2 ҳавзи обнигаҳдории ғунҷоиши ҳар яке 2000 метри мукааб асосан ба анҷом расида, оби ҳаётбахш ба ҳавз ҷорӣ гардид. ҷоизи зикр аст ки иншооти мазкур дар асоси супориши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор омада, бо ин мақсад аз ҳисоби бюҷети ҷумҳуриявӣ 14 миллион сомонӣ ҷудо гардид ва алҳол навсозӣ ва аз нав барқароркунии хаттҳои обгузари 56 бинои баландошона ва 608 ҳавлии дар ҳудуди шаҳрак мавҷуда, яъне то ба манзили сокинон расондани оби тоза ва иҷрои дигар корҳои ободонӣ вусъати тоза ёфтааст. корҳои сохтмонии васткуниро мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияташ мавдуди Наврӯз 2003 ба зимма дошта, дар асоси лоиҳа об аз дарёи Исфара аз деҳаи Чорқишлоқ тавассути қубурҳои баландфишор ба шаҳраки Шӯроб интиқол дода мешавад. барои пурсамар фаъолият намудани иншоот агрегатҳои нав харидорӣ ва насбу васк карда шуданд. бояд тазаккур дод ки тибқи супориши сардори давлат 8 январи соли 2020 раиси вилояти Суғ Раҷаб Аҳмадзода ва 13 январи соли 2020 сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо мақсади мусоидат ҷиҳати ҳалли мушкилоти сокинони шаҳраки Шӯроб сафарҳои корӣ анҷом дода буданд. имрӯз бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хатти оби нӯшокии шаҳраки Шӯроб аз деҳоти Чорқишлоқ ба шаҳраки Шӯроб ба миқдори 11 километр об пурра бароварда шуд ва мо имрӯз ба нақша гирифтаем ки дар то моҳи март пурра хатҳои оби дохили шаҳриро ба хонаҳои сокинони шаҳрак, участкаи назди ҳалдига ва биноҳои бисёр ошона пурра дастрас намоем ки то ки мардум аз ин оби нӯшокӣ пурра истифода баранд. дар шаҳрак айни замон ҳолати кунунӣ иншооти хусусикардашудаи шаҳракро мавриди омӯзишу таҳлил қарор дода, ҳамзамон барои тармим ва азнавсозии биноҳои истихоматӣ, таъмини шароити зарурии зист, бунёди иншооти иҷтимоӣ, афзун гардондани ҳаҷми истеҳсоли ангишт дар ҷамъияти саҳомии ангишт якҷо бо идорию сохторҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ чораҷӯӣ доранд. дар ин радиф бо ибтикори ҷамъияти саҳомии ангишт имрӯзҳо бунёди майдончаи замонавии варзишӣ оғоз гардида, корҳои омодасозии майдони сохтмони ин иншооти зарурӣ бо сурат идома доранд. мавриди ёдоварист ки бо назардошти шаҳраки саноатӣ будани Шӯроб дар замони шӯравӣ миллату қавмҳои гуногун дар он маскун гардида, дар шаҳрак то 15 000 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекард. ҳоло бошад тибқи ҳуҷҷатҳои ба қайдгирии аҳолӣ наздик 3 000 нафар умр ба сар мебаранд.